ассалому алайкум дӯстони азиз, соде назин саломатиё хубай тамошобинони азиз дар магазини 1001 майдачӯида бори новинка омадагиай. Мана суроғаша касе намедонад дуи мошинара диден духтарако. И тарафи тилобозорай. Мана и тараф бошад тарафи пажаркай ҳафтум дарвоза. Рӯ ба рӯш мешавад магазини 1001 майдачӯида. Меравем озима якта ба якта шумода новинкаро аз уҷа нишон метиҳем. Марамат касе мехоҳад биёен айпеш бинен борои беҳад фасон овардагиан. Ина духтаро вориди магазин ки гаштем бинен ҳамаш бори новинкаяй. озима шумода нишон метиҳем. Ина партачое ки касе пурсида буд марамат бо рисункои фасонш омадай. И партачо чанд сомон? 65 сомон. Мана арзон шид 65 сомон. Ана ин намудшам омадагай. Чанд та рисункай духтарако? А стульчико чанд сомай? Ана стульчико боша ҳама намудуш омад духтаро 35 сомон. Диден чиқа хушрӯ. А парто ина ин намудушам ҳастай. Чанд та рисунка хулас духтарако? Биёен бо айпеш бинен. А скейто чи? Скейт. Мана чанд намуд инчунин скейт омадагай духтаро 55 сомон. марҳамат духтаро, ҳозима шумода бо нишон метам чи новинка омадагиай. Ана хел швабра омадагиай. Сатилишкати як донаш 170 сомон. Мана ҳами чимадан авдаф ҳама пурсида буд ки нархша нагуфтен духтаро. Ина бинен як донаш 350 сомон будай. Инчунин дариҷа ҳастай духтаро ҳар намуда инам хе бакало наборо. Ай бакалотон чандиян? хушрӯ фасонак духтаро аз дарафти набор ма шумода нархоира бо аниқ карда гап мезанам. 10 сом 10 сомон будай донаш духтаро. Мана 10 сомон. Ва духтарако аз ана ин намудоям омадай. ё чанд сомон? стульчикои хушрӯ 35 сомон. Диден калу накан ба қувватан бад. Баъд инчунин духтаро ҳастай аз ана ин модело. ё чанд будан? ёям хушрӯан духтарако. Мана 35 сомон. хеле ҷамъ мешава бо сабират мекунем. нархаш 35 сомон. чанд тара светка дорад. марҳамат биёен бо айпеш бинен. рақамҳои савдогара ман мемонам. яке аз савдогарора касе доставка дар кора нависеншона шумода доставка мекунам. коврико бо омадан беҳад духтаро коврико зур будай. ма гирифтем кудакода. ина 3 моҳ шид партуфтагем хонада беҳад нағзай. марҳамат касе гирифтанияй гуфти гапо советую бигирен. ҳатман гирен беҳтарина. ин нархиш чанд сомон? 70 сомон. марҳамат якним ба 170 сомон духтарако. мана бинед чиқа хушрай. у тарафшам мешавад. ду тарафа ду намуд рисунка дорад духтаро. хоҳед и тарафша мепартоед, хоҳен тарафи дигарша. ҳар душам беҳтарина. иҷода рисунка бисёр доранд. на якним ба 170. ана рисункошон беҳад зиёдай. бо шумо метонем ки омада хитон бинен айпеш. пасудои бисёр овардагиян. марҳамат 11 сомони. ина пасудои новинка кадо меша ки мегирен 11 сомон. и тараф 11 сомон я ҳамаш. калонош 15. ана ино калоно 15 сомон. а майдаош бошад мана 11 сомон. ози аз ин да арзоношам ҳастай. нишон метим тамошо карда интихоб кунен. марҳамат бинен чиқа бисёр овардиян пасуда. ҳамаш бо фасонак. ана и қисм бошад духтаро 10 сомон. мана ино донаш 10 сомонай. марҳамат кадо меша ки мегирен 10 сомони. ина новинка глош. ина глои новинка. мана новинка. ина мино ҳамаш новинка духтарако 10 сомон. тарафта бо ҳаста. мана бисёрай. гулои ҳар хела омадай 10 сомони донаш. ана баъдан бо лагандои новинка омадагия. аз ин нишон метим. и супницо ё чанда? 30 сомон 25 сомон 50 сомон. ина ино 25 сомон духтаро. мана ин калонош 50 сомон. ана ино бошад 30 сомон. беҳад хушрӯчаян. ана баъд бо ҳастай аз ана ино. ина ино бинен духтаро 25 сомон.
Mana ину 25 сомон и 30 сомон. Аз бо дигар чизошонам нишон метиҳам духтаро. Марамад метавонен биёен бо хутон бинен 10 сомонӣ. Тараф ҳамаш 10 сомонӣ. Диден? Чихе интихобуш зиёдай. Пиёлаҳоям ҳастанд. Пиёлаҳои калонаи ё. Мана нимкоса баринам. Як донаш 10 сомон. А и тарафта боша бо доран ана инамуд пиёлаҳо. Ино духтарако 8 сомонай. И тараф ҳамаш кадом пиёлае ки мебинен 8 сомонӣ. Ино нимкоса барин калонан 10 сомон, инош 8 сомон. Ана баъд бо ҳастай духтарако ванничка омадай барои кӯдако. И чанд смеқа калона якае? Ашмо чанд мефурӯшен? 90 сомон и калони бадай духтаро. Мана ванничка беҳад фасонак ғалсай вайша материалшам. Чанд тари сумка доштай 90 сомон. Марҳамат метавонен интихоб кунен. Шумода даставка мекунанд. Мана 95 сомон духтаро. Нархаш 95 сомон будай. Марҳамат дар кор боша. Биёен ҳатман бинен. Ози дигар қисмшонам нишон диҳам шумода. Борои навинтара. Марҳамат касе ки мехоҳа биёя. Ана духтаро ина иноям бори навинкаян. 10 сомон. Хушругиша бинен охи. Диден 10 сомонӣ. Им намудам, мана ин намудам, коронадор 10 сомон. И тараф ҳамаш ваяй 10 сомонияй. Мана биненда духтарако 10 сомон. Ба калакҳои хушрӯ омадай 10 сомон. Иҷада бо об нӯшако 1000 намуд об нӯшак омадагай ҳамаш 10 сомон донаш. Диден бакал об нӯшак ҳар он чизе ки мехоҳем иҷада ба ҳазур пайдо карда метавонем духтаро. Марамат ҳам пластмасӣ дора ҳам шишагӣ. Чӣ намуде ки шумо дар курай арзонай биёен бигирен духтарако. Бозичаям овардена? Ина бинен бозича овардиян. И чанд сумай? Ина ино. И мепара ба самолетора бинен духтаро. И хелияй. Медонен сабукакай. Майла мепара. Мана чанд сум? 15 сомон. 15 сомон. Духтаро бинен чанд ранг доштай. Хафакай ко ҳам хелияй материалаш духтарако. Мана касе да дар курай метавонен биёен ай пеш бо хутон бинен. Иҷада бозичошон бисёрай. Ду донаш 15 сумо? Ина. Ина ино ду донаш. Ҳамино? Намино? Ино 10 сум донаш. Анаи тараф ҳамаш ду донаш 15 сомон. Ина навинко. Ина дуташ 10 сум иш. И браслетики фарфорни кишавда гирон мешавад. Фарфорни браслетико ҳаста. Ё чанд сум? Нехел мешавад. Ё дута даҳам. Ама я пачка да ята дора? Не, я пачка чанта дора. Ина духтаро ду пачкаш 10 сомон, я пачкачада чанта доштай. Мана нигоҳ кунам гирон мешавад. Чихе интересни браслетико барои кӯдако омадиян. Мана диден гирон шид. Хулоса беҳад фасон детски браслетики барои туҳфа гирен. И пузироко чандан? Ана хеле пузироко ҳастай. 15 сомон. Хулоса игрушкашонам бисёр омадагиай. Ина ино чия? Соатай чи? Детски соатако. Ино чанд суман? 5 сум. 5 сомон. Мана бинен. Ана ино ҳастай. Ино чи? Ё даҳи камасчако. Ана камасчако 10 сомон. Иҷа бинен чихе детскиам бисёр овардиян. Мана 10 сомон. Иам хушрӯакай бинен духтаро барои кӯдако 10 сомон. Иҷа бисёрай бозичаҳои ҳар хела овардиян. Диден фасонак нархошон. Не ози гарелкаям омадагия нишонтон метим. И тараф да боша канцелярияй. Канцелярияшонам
бисёр борои дига овардагиянд. марҳамат биён албом, дафтар, ручка, қалам, ҳар он чизе ки хоҳен. чанд намуди дига иҷа замчидагиай. ана баъди негарел коша набинен духтаро. ё чанд сумай? мана ида бинен. И чанд сумай? барои даст гарм кардан 60 сомон будай иш. мана инаш 50 сомон. мана диде биёин духтаро опур мекунӣ амхе гарма как меша даст. духтаро чижокои детскира пристав дед бо омадай нархиш чанд сум буд? 25 сомон нархиш. марҳамат омадагай баъд светилнико омадан. мана бори новинка нархиш чанда юра? Юра 30. мана 30 сомон светилник. иҷада инаи моделош 25 сомон. мана ин бори новинка боша 30 омада. инаиш 25 сомон даям хирсак 25 сомон. анаи модел боша 30 сомон. иш бо дига хелай диде новинка. инаш 30 сомон омадай. мана хулоса бори новинка. марҳамат биёен ай пеш бобинен. оз ман сумкаошона шумода нишон диҳам. сумкаям бисёр овардагиян. сумкаотон чандиян? сумкаотон ай чанд суман? сумкаошон ай ҳами унаву 30 сомон буда я наваи савзак 50 сомон. дигарош 70-80 сомон. марҳамат беҳад необычни сумкачо овардагиян. биёен бо ай пеш хитон як бор бинен. онаму тигракша я бор нишон метиҳен. онаму тигрша бинен духтаро. на луи витонам ҳар хела овардиян. ам тигракаш бо хеле айдур необычни тофтесташ модам нишон диҳам. мана бинен хушрӯ будая качестваши чанд сумай? 70 сум. 70 сум тамошобино хушрӯгии сумкара бинен. фасон инанам хе куртко омадай иҷада. курткошонам хушрӯай качествош. нарх чандай? и куртка чандай? 150 сомон. качествоаш зурай духтаро. ина бинен иҷада бо расветка дора. марҳамат ина сафедиш мехоҳен тёмносиниш мехоҳен ҳастай. баъд свифтшотои фасон овардиян. чанд сумай? калонакай духтаро 50 сомон. чандта расветка дора. материалашда гап нест. беҳад материалаш хушрӯ. айна майдош чанд сумай? айна майдош боша 40 сомон. качествоашон зурай. ба брукои ҷинс овардиян. бруко чандан? ана брукои ҷинсшон 100 сомонӣ. ҷинсои оригинал каседа духтарако дар кор боша. ина либосаям овардагиам. ба ҳазур биёен тамошо кунен ай пеш. интихобшон бисёр. ина свифтшотошона бинен. инаи калоная. и чандай? и 50 сомон. ина ино 40 сомония. майдош 40 сомон. рисункош бисёрай. ана чи хел рисункои хушрӯ. ино ҳичи намешаванд. качествоошон навзакак. баъд шампун овардияна. шампунотон чанд суман? 15 сомони барои чай? ина духтаро барои мӯҳ ғавз шидан будай. 15 сомон. и шампунтон чи? 10 сомон шампун. ҷада ҳар чӣ доранд. хулоса шумо биёин нақстара ай пеш бинен. баъд бо инам хеле салфетко омадай. палтенца меша. анам хеле салфетко ҳастай. ҳози мо шумода нишон метиҳем. мана марҳамат 10 сомонай пачкачаш. дая пачкача 5 таяй. ино палтенца мешаванд. да видео дидагӣ будем ҳам хеле овардиян. марҳамат ҳози шумода бо эксперимент карда нишон метиҳем. ина духтаро инами салфеткача диде. наям пачкачаш мекушоӣ. дохили об да ворид мекунӣ. калон мешидай. ҳози нишон метиҳем. эксперимента бинен духтаро. я пачкаш 10 сомонай 5 та дора. 5 та ҳам хеле дора. и одноразовӣ боша? салфеткаи латтагӣ будай духтаро. ҳози ма шумода нишон диҳам. ина ҳамира бикушоен. иққаи калон шиде духтаро бинен. и латтагияй ам қувват калон часпидай духтаро. як дасткати неудобни рости гап навор кардан. ина нигоҳ кунен. калонак диден 10 сомон.
Я пачкада 5 та дора, ино намедарана, ам хе хушрувак барои кӯдакон аст. Ина марамат касе дар кора биёен бори новинка. Пачкара бо нишон метим. Ина пачкаша дидем духтаро 10 сомонай. Ба тамошобинони азиз, ҳозима шумода дигар намуд контейнерора нишон метим, новинкаҳора ҳамаш 10 сомонӣ. Ина марҳамат бори новинка. Касе дар кор боша ҳатман биёен духтаро 10 сомон. Ҳар намуд органайзеру нимхе контейнерчои фасон овардиян немҷа чизе ки мебинен 10 сомонай. Медонам ки аллакай бисёриҳо омадагиян дидагиян. Намиам 10 сомон. Мана биёен бо айпеш бинен беҳад боракошон хушрӯ новинка. На 10 сомон. Нами тарафам чизе мегирен 10 сомон. Марҳамат омада бо худтон тамошо кунен, интихоб кунен. боварӣ дорам маъқултон мешава. Набинен чӣ қадar бисёрай. 10 сомонӣ ҳамаш 10 сомонӣ. Иҷада во бинен духтаро ана ин модело омадагиян. Штуаги ё чанд сомон? 30 сомон бинен банкачаи фасон. Хулоса борошон беҳад бисёрай новинка. Марҳамат биёен бо худтон мустақилона аз пеш бинен. боварӣ дорам маъқултон мешава. бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошед то наворҳои оянда.